давлате соҳибқудрат ва давлате рӯбарушд мениҳад ки дорои истиқлолияти комили воқеӣ бошад ва шукрона ки мо дар арафаи таҷдиди 35-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ қарор дорем. Бо ташаббуси пешвои миллат Тоҷикистон тавонист дар замони истиқлолият ҳамун қудрат, ҳамун нуфуз ва ҳамун андешаву пайкорҳое ки аҷдодони мо орзу мекарданд нисбати давлат, онро ба даст орад. онҳо фарогири ҳама паҳлӯҳои соҳаҳои хоҷагии халқ ҳастанд. ҳатто пешрафти Тоҷикистон боиси он гардидааст ки имрӯз кишвари мо дар сатҳи байналмилал аз ҷониби ташкилотҳо ҳамчун давлати амн эътироф шудааст, ҳамчун кишвари рушдкунанда дар соҳаи сайёҳӣ шинохта шудааст, ҳамчун макони баргузории кулли чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ шинохта шудааст. бо роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мо тавонистем ба кишвари ташаббускор ки имрӯз 15 қадномаи Созмони Милали Муттаҳид бо ташаббуси Тоҷикистон қабул шудааст шинохта шавем. мо тавонистем ба ҳалли масъалаҳои об, зеҳни суннӣ, пиряхҳо, 10 солаи сулҳ барои наслҳои оянда ноил гардем. Тоҷикистон дар давоми 35 сол тавонист ки ҳам сулҳу суботро бо роҳбарии пешвои миллат ба даст орад, ҳам иқтидори мудофиавии худро устувор кунад, ба кишварҳои ҳамсоя мусолиҳа намояду сулҳу субот намояду кулли мушкилоти худро бо роҳи осоишта ҳал кунад, сазовори эътирофи сатҳи байналмилал дар мактаби давлатдорӣ гардад ва дар сатҳи байналмилал бошад ташаббускори чорабиниҳо, иқдомҳо ва андешаҳое бошад. пас истиқлолият боиси дастовард, боиси рушд, боиси шукуфоӣ ва боиси эътирофи Тоҷикистон гардид.